Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони гиромӣ огаҳанд, ки дар хондани достони Нӯзар мо ба он ҷой расидем, ки Афросиёб бори дуввум бо Нӯзар разм кард ва дар ин разм бештар эрониён хаста шуданд ва дили Нӯзар моломоли дард шуд. Сипас пеши ӯ Тӯсу Густаҳм омаданд ва барошон дарди дилро боз гуфт. Сари ин мушкила аз андарзи падар ёд кард, ки гуфта буд аз Турку Чин ба Эрон лашкаре хоҳад омад ва бар сипоҳи Эрон сахт газанд хоҳад расид. Нӯзар сари ду фарзанд Тӯсу Густаҳмро дар канор гирифт ва басо аз мижа хуноб рехт. Сипас Нӯзар 2 рӯз лашкар орост ва дар рӯзи севум бо Афросиёб ба ночор ҷанг орост. Дар ин ҷанг ҳам басо эрониён кушта шуданд ва сари бахташон гашта шуд. Анбӯҳи туркони пархошҷӯй ҳисору деҳистонҳоро гирифтанд, Шедӯшу Кашводу Қоран ҳамрой шуданд ва бо лашкари ороста шабонгаҳ ба қасри сапид расиданд. Дар он сӯи қаср Бормон бо пилону гурдон нишаста буд, ки аз ӯ Қоран хунхоҳи бародар буд. Қоран бо Бормон сахт ҷангид ва найзае бар камарбанди ӯ зад ва аз сутур нагунсор сохт. Афросиёб чун аз ин огаҳӣ ёфт, ба ҷанги Нӯзар шитофт ва ҳоли Нӯзарро танг кард. Нӯзар бо 1200 номдоронаш аз доми бало гурехтанд. Афросиёб амр дод то ғору кӯҳу биёбонҳо биҷӯянд ва Қоранро биёбанд ва боз бифармуд, ки Бормонро биёбанд то ӯ пайи даргир кардани Қоран биравад. Чун гуфтандаш, ки Қоран бо Бормон чӣ кард, Афросиёб сахт ғамгин шуд ва Весаи номварро, падари Бормонро, солори Турон сипоҳ хонд ва фармуд то ӯ бо лашкари пурҳунар аз баҳри писар биравад. Веса аз он пештар, ки бо Қоран биравад, писари гиромиашро кушта дид. Ба Қоран сахттар хашм гирифт. Қоран ба овози Веса аз қалби сипоҳ посух дод, ки кори писаратро тамом кардам ва инак ҷанги туро сохтам. Ва дар ин овардгоҳ Қоран Весаро саркӯб кард ва Веса аз майдон ба пеши Афросиёб баргашт. Дар ин миён Шамососу Хазарвон аз шаҳри Армон ба Зобулистон тохт оварданд ва то Ҳирманд расиданд. Дар Зобулистон Меҳроб Гурд шаҳриёр буд. Фиристодае аз назди Меҳроб ба назди Шамосос омад ва аз Меҳроб дуруд овард ва аз номи ӯ гуфт: зи Заҳҳоки тозист моро нажод, бадин подшоҳӣ наям сахт шод. Ба пайвастагӣ ҷон харидам ҳамӣ, ҷуз ин нест чора надидам ҳамӣ. Кунун ин сарои нишасти ман аст, ҳам аз Зобулистон ба дасти ман аст. Ва баъдан афзуд ки аз паҳлавони номдор замон мехоҳад то марди бинодиле назди Афросиёб бифиристад ва агар Афросиёб хоҳад ҳама подшоҳӣ ба ду супорад. Бо ин чорагарӣ азми Шамососро шикаст ва худ омодаи лашкар оростан шуд. Ва аз ин пас бишнавед поёни достони Нӯзарро. Гӯяндагон Шамсиддин Нуриддин, Беранги Кӯҳдоманӣ, Бозор Собир ва Гулнисо Замонӣ. کشته شدن نوذر به دست افراسیاب. سوی شاه ترکان رسید آگهی، کزان نامداران جهان شد تهی. دلش گشت پر آتش درد و غم، دو رخ را ز خون جگر داد نم. چنین گفت کاین نوذر تاجدار، به زندان و یاران من کشته خوار. چه چاره است جز خون او ریختن، یکی کینه از نو برانگیختن. برآشفت و گفتا که نوذر کجاست، کزو ویسه خواهد همی کینه خواست. به دژخیم فرمود کو را بیار، بدان تا بیاموزمش کارزار. سپهدار نوذر چو آگاه شد، بدانست کش روز کوتاه شد. سپاهی پر از غلغل و گفت و گوی، سوی شاه نوذر نهادند روی. ببستند بازوش بر سان سنگ، کشیدندش از جای پیش نهنگ. به دشت آوریدندش از خیمه خوار، برهنه سر و پای و برگشته کار. ابر شاه نوذر رد افراسیاب، برافگند دیده دل پرشتاب. چو از دور دیدش زبان برگشاد، ز کین نیاگان همی کرد یاد. ز سلم و ز تور اندر آمد نخست، دل و دیده از شرم شاهان بشست. بدو گفت هر بد که آید رواست، بگفت و برآشفت و شمشیر خواست. بزد گردن نوذر شهریار، تنش را به خاک اندر افگند خوار. شد آن یادگار منوچهر شاه، تهی ماند ایران ز تخت و کلاه. ایا دانشی مرد بسیار هوش، همه چادر آزمندی مپوش. که تخت و کله چون تو بسیار دید، چنین داستان چند خواهی شنید. رسیدی به جایی که بشتافتی، سر آمد کزو آرزو یافتی. چه جویی از این تیره خاک نژند، که هم باز گرداندت مستمند. پس آن بستگان را کشیدند خوار، به جان خواستند آنگهی زینهار. چو اغریرث پرهنر آن بدید، دل اندر بر او یکی برتپید. بیامد خروشان به خواهشگری، بیاراست با نامور داوری. که چندین سرافراز گرد سوار، نه با ترک و جوشن نه در کارزار. گرفتار کشتن نه والا بود، نشیبی است جایی که بالا بود. سزد گر نیاری به جانشان گزند، سپاری همیدون به منشان به بند. بر ایشان یکی غار زندان کنم، نگهدارشان هوشمندان کنم. به زندان به زاری برآرند هوش، تو از خون بکش دست و چندین مکوش. ببخشودشان جان به گفتار اوی، چو بشنید زاری و پیکار اوی. بفرمودشان تا بساری برند، به غل و به مسمار و خواری برند. چو این کرده شد ساز رفتن گرفت، زمین زیر اسپان نهفتن گرفت. ز پیش دهستان سوی ری کشید، از اسپان برنج و بتک خوی کشید. کلاه کیانی به سر برنهاد، به دینار دادن در اندر گشاد. به شاهی نشست اندر ایران زمین، سر پر ز جنگ و دل پر ز کین. Огаҳӣ ёфтани Зол аз марги Нузар. Ба Густаҳму Тӯс омад ин огаҳӣ, ки шуд тира он фарри шоҳаншаҳӣ. Ба шамшери тез он сари тоҷдор ба зорӣ буриданду баргашт кор. Биканданд мӯю шахуданд рӯй, аз Эрон баромад яке ҳою ҳӯй. Сари саркашон гашт пургарду хок, ҳама дида хуну ҳама ҷома чок. Сӯи Зобулистон ниҳоданд рӯй, забон шоҳгӯю равон шоҳҷӯй. Бари Зол рафтанд бо сугу дард, рухон пур зи хуну сарон пур зи гард. Ки раддо далеро шаҳо Нузаро, гаво тоҷдоро маҳо доваро. Нигаҳдори Эрону пушти меҳон, сари тоҷдорону шоҳи ҷаҳон. Сарат афсар аз хок ҷӯяд ҳаме, замин хуни шоҳон бибӯяд ҳаме. Гиёҳе ки рӯяд аз он бому бар, нагун дорад аз шарми хуршед сар. Ҳама дод хоҳему зорӣ кунем, ба бар ҷомаи сӯгворӣ кунем. Нажоди Фаридун баду зинда буд, замин наъли аспи варо банда буд. Ба хорию зорӣ сараш ро зи тан буриданд бо номдор анҷуман. Ҳама теғи заҳробгун баркашем, ба кин ҷустану душманонро кушем. Бипӯшед ҷавшан ҳама кинаро, бисозед нав кини деринаро. Ҳамоно бар ин сӯг бо мо сипеҳр, зи дида фурӯ боради хун ба меҳр. Шумо низ дида пур аз хун кунед, ҳама ҷомаи ноз берун кунед, ки бо кини шоҳон нашояд ки чашм набошад пур аз обу дил пур зи хашм. Ҳама анҷуман зору гирён шуданд, чу бар оташи тез бирён шуданд. Бидаррид ҷома ба тан золи зар, бимӯиду биншаст бар хок бар. Забон дод дастон ки то растхез, набинад ниёми маро теғи тез. Ҳамон чарма дар зер тахти ман аст, синондор найза дарахти ман аст. Рикеб аст пои маро ҷойгоҳ, яке тарки тира сарамро кулоҳ. Бар ин ки на оромишу хоб нест, ба монанди чашмам ба ҷӯй об нест. Равони чунин шаҳриёри ҷаҳон, дурахшанда бодо миёни меҳон. Шуморо ба доди ҷаҳонофарин, равон тоза бодо ба орому дин. Зи модар ҳама маргро зодаем, баринему гардан варо додаем. Чу гурдон сӯи кина биштофтанд, ба сорӣ сарон огаҳӣ ёфтанд, ки эрониён роҳро сохтанд, ҳаюнон ба ҳар сӯ барандохтанд. Фароз овариданд бемар сипоҳ, зи шодӣ буриданду оромгоҳ. Аз эшон бишуд хӯру орому хоб, пур аз тарс гаштанд аз Афросиёб. Ваз он пас ба Ағрирас омад паём, ки эй пурманиш меҳтари некном, ҳама як ба як мар туро бандаем, ба гетӣ зи гуфтори ту зиндаем. Ту донӣ ки дастон ба Зобулситон ба ҷой аст бо шоҳи Кобулситон. Чу барзину чун қорани размзан, чу харроду кашводи лашкаршикан, ялонанд бо чангҳои дароз, надоранд аз Эрон чунин чанг боз. Чу тобанд гурдон аз ин сӯ инон, ба чашм андар оранд нӯги синон, аз он тез гардад рад Афросиёб, дилаш гардад аз кини мо пуршитоб. Сари як рама мардуми бегуноҳ ба хок андар орад зи баҳри кулоҳ. Агар бинад Ағрираси ҳушманд, яке бастагонро кушояд зи банд. Пароканда гардем гирди ҷаҳон, забон баркушоем пеши меҳон. Ба пеши бузургон ситоиш кунем, ҳама пеши Яздон ниёиш кунем. Чунин гуфт Ағрираси пурхирад, каз ин гуна чора на андар хӯрад. Зи ман ошкоро шавад душманӣ, биҷӯшад сари марди оҳарманӣ. Яке чора созам дигаргуна зин, ки бо ман бародар нагардад ба кин. Гар эдун ки дастон шавад тезчанг, яке лашкар орад бари мо ба ҷанг. Чу орад ба наздики сорӣ рама, бадешон супорам шуморо ҳама. Бипардозам омул, наёям ба ҷанг, сарамро зи ном андарорам ба нанг. Бузургони Эрон зи гуфтори ӯй ба рӯи замин барниҳоданд рӯй. Чу аз офаринаш бипардохтанд, наванде зи сорӣ бурун тохтанд. Биомад ба наздики дастони Сом, биёвард аз он номдорон паём, ки бахшуд бар мо ҷаҳондори мо, шуд ағрираси пурхирад ёри мо. Яке сахт паймон фикандем бун, бар ин барниҳодем яксар сухун. Каз Эрон агар золи зар бо ду мард биёянду ҷӯянд бо ӯ набард, гаронмоя ағрираси некпай сипаҳро зи Омул гузорад барай. Магар зинда аз дасти ин аждаҳо тани як ҷаҳон мардум ояд раҳо. Чу пӯянда дар Зобулистон расид, сароянда наздики дастон расид. Бузургону ҷанговаронро бихонд, паёми ялон пеши эшон биронд. Ваз он пас чунин гуфт: ке ёварон, палангони ҷангиву номоварон, кадом аст гурди або сангдил, ба мардӣ сияҳ карда дар ҷанг дил, харидори ин ҷангу ин тохтан, ба хуршед гардан барафрохтан. Ба бар зад дар ин кор Кашвод даст, манам гуфт ёзон бадин дод даст. Ба ӯ офарин кард фархунда зол, ки хуррам бизӣ то бувад моҳу сол. Сипоҳе зи гурдони пархошҷӯй, зи Зобул ба Омул ниҳоданд рӯй. Чу манзил яке ду бурун шуд ба роҳ, хабар шуд ба ағрираси некхоҳ. Бизад нои рӯину лашкар биронд, ҳама бастагонро ба сорӣ бимонд. Чу Кашфоди фаррух ба сорӣ расид, падид омад он бандҳоро калид. Яке асп мар ҳар якеро бисохт, аз Омул сӯи Зобулистон битохт. Чу омад ба дастони Сом огаҳӣ, ки баргашт Кашвод бо фарраҳӣ, яке ганҷи вижа ба дарвеш дод, сарояндаро ҷомаи хеш дод. Чу Кашвод наздики Зобул расид, пазира шудаш золи зар чун сазид. Бар он бастагон зор бигрист дер, куҷо баста буданд дар чанги шер. Пас аз номвар Нӯзари номдор ба сар хок баркарду бигрист зор. Ба шаҳр андар овардашон арҷманд, биёрост айвонҳои баланд. Чунон ҳам ки ҳангоми Нӯзар буданд, ки бо тоҷу бо тахту афсар буданд. Биёрост дастон чунон дастгоҳ, шуд аз хоста бениёз он сипоҳ. Кушта шудани Ағрирас ба дасти бародар. Чу Ағрирас омад аз Омул ба Рей, аз он кор ӯ огаҳӣ ёфт کی. بدو گفت کاین چیست کانگیختی، که با شهد حنظل بیامیختی. بفرمودمت کاین بدان را بکش، نگه داشتنشان نشاید ز هش. به دانش نیاید سر جنگجوی، نباشد به جنگ اندرون آبروی. سر مرد جنگی خرد نسپرد، که هرگز نیامیخت کین با خرد. چنین داد پاسخ به افراسیاب، که لختی بباید شد از شرم آب. هر آنگه کت آمد به بد دست رس، ز یزدان بترس و مکن بد به کس. که تاج و کمر چون تو بیند بسی، نخواهد شدن رام با هر کسی. اگر داده ده باشی ای نامجوی، شوی بر همه آرزو کامجوی. ز خود داد دادن به هر نیک و بد، به از هر چه گویی به نزد خرد. ره رستگاری ز دیو پلید، به کردار خوبی بیابد پدید. به نزد کهان و به نزد مهان، به آزار موری نیرزد جهان. دراز است دست فلک بر بدی، همه نیکویی کن اگر بخردی. چو نیکی کنی نیکی آید برت، بدی را بدی باشد اندر خورد. چو بشنید افراسیاب این سخن، نه سر دید پیدا مر آن را نه بن. یکی پر ز آتش یکی پر خرد، خرد با سر دیو کی در خورد. سپهبد برآشفت چون پیل مست، به پاسخ به شمشیر یازید دست. میان برادر به دو نیم کرد، چنان بی وفا ناسزاوار مرد. چو از کار اغریرث نامدار، خبر شد سوی زال سام سوار. چنین گفت کاکنون سر بخت اوی، شود تار و ویران شود تخت اوی. وزان پس بیاراست یک چند گاه، که تا چون بسازید کار سپاه. بزد نای رویین و بربست کوس، بیاراست لشکر چو چشم خروس. سپهبد سوی پارس بنهاد روی، همی رفت پرخشم و دل کینه جوی. ز دریا به دریا همه مرد بود، رخ ماه و خورشید پرگرد بود. چو بشنید افراسیاب آن سخن، که دستان جنگی چه افکند بن. بیاورد لشکر سوی خوار ری، بیاراست جنگ و بیفشرد پی. طلایه شب و روز در جنگ بود، تو گفتی که گیتی به یک رنگ بود. مبارز همی کشته شد بر دو روی، همه Зави Таҳмосп аз шаҷараи Офаридуниён ба тахти Каёнӣ баргузида шуд ва ба ин васила силсилаи шоҳаншоҳии ориёӣ идома меёбад. Инак оғози достони Зави Таҳмосп. Зави Таҳмосп. Подшоҳии ӯ 5 сол буд. Шабе Зол биншаст ҳангоми хоб, сухан гуфт бисёр з Афросиёб. Ҳам аз расм зан номдорони хеш, ҳам аз паҳлавонону ёрони хеш. Ҳаме гуфт: ҳарчанд кас паҳлавон буд, бахт бедору равшан равон. Биёяд яке шоҳи хусрав нажод, ки дорад гузашта суханҳо ба ёд. Ба кирдори киштист кори сипоҳ, ҳамаш боду ҳам бодбон подшоҳ. Агар доради тӯсу густаҳм фар, сипоҳ асту гурдони бисёр мар. Ҳар он номвар кун набошад рой, ба тахту бузургӣ набошад сазой. Назебад бар эшон ҳаме тоҷу тахт, бибояд яке шоҳи пирӯз бахт, ки бошад баду фарраи эзадӣ, битобад зи гуфтори ӯ бихрадӣ. Зи тухми Фаридун биҷустанд чанд, яке шоҳ зебои тахти баланд. Надиданд ҷуз пури Таҳмосп зӯ, ки зӯри каён дошту фарҳанг ӯ. Бишуд қорану мӯбаду марзбон, сипоҳе зи гурдони кундоварон. Яке мужда бурданд наздики Зав, ки тоҷи Фаридун ба ту гашт нав. Сипаҳдор дастону яксар сипоҳ туро хостанд, эй сазовор шоҳ. Ба рӯзи ҳумоюн Зави некбахт биомад, баромад бар афрози тахт. Бузургон бар ӯ офарин хонданд, нисори шаҳӣ бар вай афшонданд. Ба шоҳӣ бар ӯ офарин кард Зол, нишаст аз бари тахт зав 5 сол. Куҳан буд дар сол ҳушёр мард, ба доду ба хубӣ ҷаҳон тоза кард. Сипаҳро зи роҳи бадӣ боз дошт, ки бо пок Яздон ба дил роз дошт. Гирифтан наёрасту бастан касе, ваз он пас надиданд хастан касе. Ҳамон бад ки тангӣ будан дар ҷаҳон, шуда хушк хоку гиёро даҳон. Наёмад ҳаме з осмон обу нам, ҳаме баркашиданд нонбодирам. Ду лашкар бадин гуна бар 5 моҳ, ба рӯй андар оварда рӯи сипоҳ, бикарданд ҳар рӯз ҷанги гарон, ки зӯри ялон буду расми сарон. Зи тангӣ чунон шуд, ки чора намонд, зи лашкар ҳаме пуду тора намонд. Сухан рафташон як ба як ҳамзабон, ки аз мост бар мо бади осмон. Зи ҳар ду сипаҳ хост фарёду ғав, фиристода омад ба наздики Зав. ки аз баҳри мо зин сарои сипанҷ نیامد به جز درد و اندوه و رنج. بیا تا ببخشیم روی زمین، سراییم بر یکدیگر آفرین. سری نامداران تهی شد ز جنگ، ز تنگی نبود روزگاری درنگ. بران برنهادند یک سر سخن، که در دل ندارند کینی کهن. ببخشند گیتی به رسم و به داد، ز کاری گذشته نیارند یاد. جز این گونه آمد سخن در میان، بزرگان ایران و تورانیان. نشستند با صلح و گفتند باز، که از کینه با هم نگیریم ساز. ز جیحون همی تا سری مرز تور، از آن بخش گیتی ز نزدیک و دور. ز رودی ابوالشهر تا مرز روم، از آن بخش گیتی و آباد بوم. روارو چنین تا به چین و ختن، سپردند شاهی بدان انجمن. ز مرز کجا مرز خیرگاه بود، از او زال را دست کوتاه بود. از این روی ترکان نجویند راه، چنین بخش کردند تخت و کلاه. سوی پارس لشکر برون راند زو، کهن بود لیکن جهان کرد نو. سوی زابلستان بشد زال زر، جهانی گرفتند یک سر ببر. پر از غلغلی رعد شد کوهسار، زمین شد پر از رنگ و بوی و نگار. جهان چون عروس رسیده جوان، پر از چشمه و باغ و آبی روان. چو مردم ندارد نهادی پلنگ، نگردد زمانه بر او تار و تنگ. میهان را همه انجمن کرد زو، بدادار بر آفرین خواند نو. فراخی که از تنگی آمد پدید، جهان آفرین داشت آن را کلید. به هر سو یکی جشن گه ساختند، دل از کین و نفرین بپرداختند. چنین تا برآمد بر این 5 سال، نبودند آگه ز رنج و وبال. زمانه همانا شد از داد سیر، همی خواست کاید به چنگال شیر. چو سال اندر آمد به 86، بپژمرد سالار خورشید فش. بشد بخت ایرانیان کند رو، شد آن داد گستر جهاندار زو. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.